Ман Ниёз Оромиз, донишҷӯи бахши дуюми Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Сайфиддин Осимӣ. Эй ашк, оҳиста бирез, ки ғам зиёд аст. Эй шамъ, оҳиста бисӯз, ки шаб дароз аст. Имрӯз касе маҳрами асрори касе нест. Мо таҷриба кардем, касе ёри касе нест. Ҳар марди шутурдор Увайси Қаранӣ нест. Ҳар шишаи гулранг ақиқи яманӣ нест. Ҳар санги гиле гавҳари ноёб нагардад. Ҳар Аҳмаду Маҳмуд расули маданӣ нест. Бар мурдадилон панд маде, хеш меозор, зеро ки Абуҷаҳд мусалмон шуданӣ нест. Бо марди Худо панҷа меафканд чун Намруд. Ин ҷисми халил аст, ки оташ заданӣ нест. Хушнуд машав душман агар кард муҳаббат. Хандидани ҷаллод зи ширин суханӣ нест. Ҷое ки бародар ба бародар накунад раҳм, бегона барои ту бародар шуданӣ нест. Сад бор агар доя ба тифли ту диҳад шир, ғофил машавей дӯст, ки модар шуданӣ нест. Баланд аз фалак маъвои бедил набошад, ҳеҷ касро ҷои бедил. Намоям тӯтиёи дидаи хеш, агар ёбам ғубори пои бедил. Ба рафъат бартар аст аз кӯҳ Туғрал, ҷаноби ҳазрати Мирзои Бедил.